шоу барномаи бозӣ бо бинанда барои шумо. дониш дар рӯзи хуб сарват асту дар рӯзи бад бошад роҳнамо. ва ё дониш хубтар аз тилосту ҳикмат бошад беҳтар аз марворид. шумо шоу барномаи бозӣ бо бинандаро аз телевизиони синамо тамошо карда истодаед. ман бошам дар рӯбарӯи шумо Рустами Гоибзод бо садҳову ҳазорҳо орзуҳову ниятҳои нек ба шумо салом мегӯем азизони дилу дида ва дӯстдорони телевизиони синамо. ҳар як бинандаи тоза бо мо пайваста аст. шуморо хушомадед мегӯем ба бозиҳои зеҳнии шоу барномаи интеллектуалии бозӣ бо бинанда. чун ҳар вақта мо ба шумо 5 суол аз 5 соҳа бо вариантҳояш пешниҳод мекунем. шумо бошад дар рӯбарӯи оинаи милигун нишаста бо аҳли оилаатон варианти дурустро интихоб мекунед. хоб мақсади барномаам ҳамин аст. барномаи мо албатта ки дониши бинандаҳоро месанҷад ва шумо қобилияти зеҳнии худро дар ин барнома эҳсос менамояд. агар омода бошед пас оғоз мекунем бахши аввалро. рафтем. таърихи пайдоиши интернет ба кадом сол рост меояд? варианти А 1969, Б 2011, В 1962, Г 1965. таърихи пайдоиши интернет ба кадом солҳо рост меояд? варианти А соли 1969, варианти Б соли 2011, варианти С соли 1962 ва варианти Г соли 1965. соли 1969. ин пешниҳоди шумост. хуб мо пешниҳоди шуморо қабул мекунем. ҷавоби дуруст дар барнома муайян мешавад. 62. ин пешниҳоди шумост. мехоҳед зеҳни худро бисанҷед? варианти А ро шояд 1969 бошад. варианти В. ҷавоби дуруст варианти А мебошад. пайдоиши интернет ба солҳои 1969 рост меояд. моҳияти шахсро кадом сифатҳо муайян менамоянд? варианти А сифатҳои иҷтимоӣ, Б сифатҳои мусбӣ, В сифатҳои алоҳида, Г сифатҳои манфӣ. мехоҳед зеҳни худро бисанҷед? дар ин бахш ба шумо як савол бо 4 варианташ пешниҳод карда мешавад. савол чунин аст: моҳияти шахсро кадом сифатҳояш муайян месозад? варианти А сифатҳои иҷтимоӣ, варианти Б сифатҳои мусбӣ, варианти В сифатҳои алоҳида ва варианти Г сифатҳои манфӣ. моҳияташро бале он сифатҳои иҷтимоӣ бошад. ба фикри ман варианти А ҷавоб шуд. варианти А сифатҳои иҷтимоӣ. ин пешниҳоди шумо буд. пешниҳоди дигаре надоред? ҷавоби дуруст варианти А мебошад. моҳияти шахсро сифатҳои иҷтимоӣ муайян менамоянд. китоби муқаддаси зардуштиён авасто аз чанд қисм иборат аст? варианти А 8 қисм, Б 5 қисм, В 2 қисм, Г 12 қисм.
5 варианти шумо 8 варианти интихоб намудаи шумо 8 қисм бошад. Аз шумо Разман бошад 6. мо варианти 6 надоштем, 5 доштем. 5 бошад 12. 12. Хуб, варианти шумо 12. 12. Шумо варианти шумо аз шумо хуб, варианти шумо 5. мо посухи ҳамаи шуморо қабул мекунем ва ҷавоби дуруст дар барнома муайян мешавад. Ба фикри ман 5 қисм. аз 5 қисм. аз 5 қисм яъне варианти Б. аз 12 қисм ин пешниҳоди шумост. пешниҳоди дигар надоред? ҷавоби дуруст варианти Б мебошад. авасто аз 5 қисм иборат аст. табақаи геологии замин ки дар он организмҳои зинда маскан гирифтаанд чӣ ном дорад? варианти А термосфера, Б геосфера, В зоосфера, Г биосфера. ин пешниҳоди шумост. мо пешниҳоди шуморо қабул мекунем ҷавоби дуруст дар барнома муайян мешавад. Биосфера. ин пешниҳоди шумост. ҷавоби дуруст варианти Г мебошад. биосфера. сада дар кадом фасл ҷашн гирифта мешавад? варианти А зимистон, Б тобистон, В баҳор, Г тирамоҳ. иди сада дар кадом фасл ҷашн гирифта мешавад? варианти А зимистон, варианти Б тобистон, варианти В баҳор ва варианти Г тирамоҳ. Ба фикри ман дар фасли зимистон. пешниҳоди дигаре надоред? Ба фикрам варианти тирамоҳ. Баҳор. варианти баҳор. Дар фасли зимистон. ҷавоби дуруст варианти А мебошад. сада дар фасли зимистон ҷашн гирифта мешавад. мо ҳамарӯза як манзараро чандин маротиба мебинему мушоҳида мекунем, аммо баъди чанде он манзара чӣ кор мекунад? тағйир меёбад. хуб, тақрибан ҳар субҳ мо тавассути як роҳ сӯи кору пайкори худ меравем. аммо субҳи дигар шояд роҳ не, бале ашёҳое ки дар паҳлӯи роҳанд онҳо тағйир меёбанд. бахше ки айни ҳол манзури шумо карда мешавад унвон гирифтааст тағйирот дар расм. мо ба шумо якчанд аксҳоро пешниҳод мекунем, шумо бошад тағйиротҳои онҳоро пайдо кунед. агар омода бошед пас меравем.
бинандаe ки тағйироти расмҳоро мушоҳида карда бошад, ӯро табрик мегӯем ва бояд гуфт ки шумо зираку ҳушманд ҳастед. бозии мо бо шумо идома дорад, бинандагони азиз. бахше ки айни ҳол манзури шумо карда мешавад, бахше ки хоб пас аз чанд лаҳзае дар рӯи экранҳои шумо ҷилва хоҳад кард, унвон гирифтааст бозиҳои зеҳнӣ. дар ин бахш ҳар як бинанда қобилияти зеҳнии худро дарк менамояд. агар донистан хоҳед ки то кадом андоза майнаи сари шумо фаъол аст, пас ин бахш барои шумост. ба ин расм бо диққат назар намоед. миёни ададҳои номаълум ё худ x боз як аломати математикии y аст. лутфан бо диққат тамошо кунед ва y-ро пайдо намоед. агар y-ро пайдо накарда бошед, он ана дар ин ҷо буд. бинандаи азиз, дар рӯбарӯи шумо ададҳои математикӣ қарор доранд. агар шумо аз риёзӣ огаҳ бошед, ин тарзи ҳисоб тамоман нодуруст аст. 4 адади 5-ро ҷамъ намуданд ва ҷавобашро 555 баровардаанд. магар дар риёзиёт чунин имкон дорад? албатта ки чунин ҳисоб ғайри имкон аст. шумо бояд чӣ кор кунед? бинандаи азиз, дар яке аз ин рақамҳо ва ё аломатҳои тарафи чап як хатча илова кунед ки ҷавоб дуруст барояд. агар ҳар нафаре ки чунин амалро ба анҷом расонда бошад, яъне аломати ҷамъро бо истифодаи аломати тарҳ ба 4 табдил дода бошад, аз ӯ математикӣ хуб мебарояд. муҳимтар аз ҳама, ӯ ҳушманд аст. ҷавоби дуруст чунин шуд: 545 ҷамъи 5 ҷамъи 5 баробар 555. миёни онҳо ба ҷуз яке 4 тои дигарашон аз ҳамдигар фарқ мекунанд. лутфан бигӯед ки барфаки фарқкунанда кадом аст?
شاید بسیاری از بیننده ها رقمی 2 رو انتخاب کرده باشند چون که اون 2 تگمه دارد، ولی جواب درست رقمی 2 نیست. جواب درست برفک اول می باشد. اون با دیگر برفک ها مانند نیست. در مثال توم همه برفک ها بجز برفک یکم از همدیگر فرق می کنند. به این علامت ها با دقت نظر کنید و بگویید که در جای علامت سوال کدام عدد می آید. جواب چندان مشکل نبود. شماره اول 9، شماره دوم باشد 1. معلوم می شود که جای سیوم رو 4 اشغال می کند. اگر چوبچه ها رو می شمردید جواب رو زود پیدا می کردید. با فکر شما بینندگان عزیز من در کجایم؟ کنی؟ خوب با آرایش صحنه توجه کنید و ببینید که من در کجایم. با شما 10 ثانیه وقت داده می شود. هر بیننده که مرا ندیده باشد من در اینجا بودم. اکنون مرا پیدا کردید؟ بخشی که عین حال منظور شما کرده می شود عنوان گرفته است چی رو می بینید؟ خب به عکس های نوبتی توجه کنید و ببینید که چی رو می بینید. رفتیم. در این بخش عکس های پیشنهاد می گردند که از آن پیدا کردن جانورکان نه چندان مشکل است، ولی به هر حال این بخش قابلیت ذهنی شما را معین می نماید. بیننده گرامی، اکنون یک چند رسم پیشکشی شما می گردد. شما از تلویزیون چشم نکنید. از این عکس سنجابک را پیدا کردن لازم است. انا سنجابک در اینجاست. بوزی کوهی رو میبینید. انا این بوزی کوهی است. از این رسم روباه رو پیدا کردن در کور. اگر روباه رو نیابید مرغ‌هایتان رو میخورد. جستجو رو شروع کنید. انا این روباهی مکار است. شما پرنده رو میبینید بیننده های عزیز؟ اگر یگان نوعی پرنده رو مشاهده نکرده باشید پس پرنده انا در اینجا پنهان شده است. ما باید همراه شما بیننده عزیز تیمساح رو دریابیم. اگر تیمساح رو پیدا نکرده باشید
پس این تیمساح است. از این عکس ملخ رو پیدا کردن لازم. انا ملخ. کنی بگوید بوقلمون در کجاست؟ انا بوقلمون در اینجاست. از این رسم پیدا کردن تورتنک خیلی آسان است. بیننده عزیز، اگر هر یک حیوانات رو پیدا کرده باشید، پس خوش به حال شما، ذهن شما فعال است. қариб 70% тамошобини барномаи бозӣ бо бинанда аз ҳама бештар меписанданд бахши муамморо. мо дар барномаи гузашта як муамморо ҳамчун вазифаи хонагӣ пешниҳод кардем барои бинандаҳо. қариб ҳар яки онҳо ҷавоби дурустро ба мо гуфтанд. мо барои ҳамон бинандаҳое ки бахши муамморо дӯст медоранду меписанданд, якчанд муаммоҳои ҷадиду ҷолиб пайдо кардем ва айни ҳол манзуратон мегардонем. албатта ки бо диққат нишаста тамошо кунед. пайдо кардани ҷавоби муаммоҳо на чандон мушкил аст. рафтем. шаби гузашта аз хона 3 ашё чароғ, радио ва чуткаи дандоншӯиро рабуданд. гумонбарон куршапалак, сангпушт ва хук мебошанд. кадоме аз инҳо дуздӣ содир кардааст? дар ин муаммо ҳар як бинанда нақши муфаттишро дорад ва мебояд ҷинояткорро пайдо созад. ба фикри ман чи хурдпушта нест. ба фикри ман хурдпушта. فکر من خوک. با فکر شما خوک. بگذار خطا باشد. به فکرم که خوب باشد. خوک. شپرک در شب پرواز میکند و در نزدیکای خانه دیدن ممکن است که شپرک را. акнун ба ҷавоби муаммо таваҷҷӯҳ кунед. куршапарак шабона парвоз мекунад. албатта ки барои он чароғ лозим нест. сангпушт дандон надорад. чуткаи дандоншӯӣ ба сангпушт лозим намешавад. сангпушт ҳам гунаҳкор нест. маълум мешавад ки гунаҳкори асосӣ хук мебошад. ба ин расм бо диққат таваҷҷӯҳ кунед ва бигӯед ки бо кадоме аз ин ҷумакҳо об зудтар поин мешавад. акнун ба ҷавоб таваҷҷӯҳ кунед. об бо ҷумаки сеюм зудтар поин мешавад. ба тӯбчаҳои аҳромшакл назар афканед ва ҳисоб кунед ки чанд тӯбча
در این اهرام استفاده شده است. اگر شما 16 توپچه رو شمرده باشید پس غلط نمودید. در اینجا 30 عدد توپچه بود. شما باید همه قسمتی توپچه های اهرام شکل رو می شمردید. як мухлиси барномаи бозӣ бо бинанда аз ноҳияи мубинобод салиму амирҷон ба мо як муаммо фиристодааст ва хоҳиш намудааст ки ин муамморо ҳамчун вазифаи хонагӣ барои бинандаҳо мо пешниҳод кунем. албатта ки мо чунин мекунем. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба муаммо. як мард ба назди устои сартарош меравад ва хоҳиш мекунад ки мӯи ӯро усто паст кунад. хуб, вақте ки усто мӯи ӯро кам мекунад, мард мегӯяд ки ҳаққи коратон чанд сум шуд. усто мегӯяд ки дар ин ҷо як қуттӣ гузошта шудааст. дар дохили ана ҳамон қуттӣ пулҳои ман аст. рав пулҳои ана ҳамон қуттиро ҳисоб кун. бубин ки дар он ҷо чанд сум аст ва ҳамон қадар сум дар он қуттӣ гузору аз он ҷо 20 сомонӣ бақия гирифта рав. усто такроран ҳамин амалро бо 2 нафари дигар мекунад. баъд аз сеюм нафар усто рафта мебинад ки дар қуттӣ дигар пул боқӣ намондааст. лутфан бигӯед ки муаммо дар чист? дар қуттӣ чанд пул буд? барои чӣ пас аз 3 нафар дигар дар қуттӣ пул намонд? хоб, такроран ин муамморо манзури шумо мекунем. як мард ба назди устои сартарош меравад ва хоҳиш мекунад ки мӯи ӯро усто паст кунад. хуб, вақте ки усто мӯи ӯро кам мекунад, мард мегӯяд ки ҳаққи коратон чанд сум шуд. усто мегӯяд ки дар ин ҷо як қуттӣ гузошта шудааст. дар дохили ана ҳамон қуттӣ пулҳои ман аст. рав пулҳои ана ҳамон қуттиро ҳисоб кун. бубин ки дар он ҷо чанд сум аст ва ҳамон қадар сум дар он қуттӣ гузору аз он ҷо 20 сомонӣ бақия гирифта рав. усто такроран ҳамин амалро бо 2 нафари дигар мекунад. баъд аз сеюм нафар усто рафта мебинад ки дар қуттӣ дигар пул боқӣ намондааст. лутфан бигӯед ки муаммо дар чист? дар қуттӣ чанд пул буд? барои чӣ пас аз 3 нафар дигар дар қуттӣ пул намонд? ин муаммо ҳамчун вазифаи хонагӣ барои шумо пешниҳод карда мешавад, бинандаи азиз. хуб, ҷавоби инро метавонед ба рақамҳои телефоне ки дар экран баромадааст ба мо ирсол кунед. танҳо ҷавоби дурустро. бинандаи азиз, шумо ҳам метавонед ана ҳамин гуна муаммоҳоро барои мо пешниҳод кунед. то ин дам бо шумо будам Рустами Гоибзод бо шоу Барномаи Бози бо бинанда. ҳар ҳафта дар ана ҳамин вақту соат моро метавонед аз телевизиони синемо тамошо кунед. ин барнома дониши шуморо сайқал медиҳад. ҳамеша ҳушманду зирак ва кунҷков бошед, бинандаи азиз. хайр. шоу Барномаи Бози бо бинанда барои шумо.